Салом алейкум бачаҳо. Чанд ташрифат видео накардем. Парник дар чихел видеои пешинара дидаги будем. Давно видео накарда будем. Ина уборка парника дустра нишонте. Парника буд кардем уборкаша. Имрӯз ахирон рӯза. Намия шуд камон додан. Нигоҳ чӣ метамо. Я савоки дига мусилгирад. Сатели мусор намиҷа фор гаштем ахиле. Турбора тоза кисем. Чихел дар видеои пешина нишон додагидем помидор наиҷода помидор чинде сардем намедон я 20 тонна я 10 15 ё 20 тонна помидора таги бихом ҳама арараша бурдем дар мусор фир додем. Ина парник где-то я 10 11 ё 12 гектара амира уборка када инҷа нишон кунем. Лаванами арбачада мешинам релеста меира ба пушкана тавра мешаки тортанакора мегире на шланго короче чия шланго ина тақани турба қади овмия эҷа ват ҳамемонан ватае ки дар дуруни девол мемонанд ку барои овоза нагзарондан баъд гармира як намуд қапидан мутадир овмия наира сих мекунам вехи ҳам решаи помидорда о чик мечика ов мехӯрад наира мо тоза кардем гире кардем ватора фир додем наи ҳолинои наиҷара чиёра палаткора ҳамара десебори руфтем шагирем тоза кардем. Имрӯз гуфтанд ки то соат 12 райна я 10 минут паси дига мерем аинҷа насиб боша ҷои пешинавон пик хаус мерем унҷа помидор тайёра короче мерем мезанем оз яке сезон бо камтар сезон рафтаги кор сис шидесай где-то 7-8 соати кор кисам бачаҳои мо аиҷа мерафтем аввал агар унҷа ки кор мекард аиҷа барвақт мерафтем сраза медромем қатъиво кор мекунем чанд рӯз шида где-то 1 ҳафта ё 2 ҳафта шида аиҷа мо мерем ку давно буромадагиан кор унҷа сис шидагия закасу сис шидагиан баъзе фирмодан ҳам хел шидесае ки сезони кор сис шидесае умуман бачаҳора дига фирмо бурдесан мақсад сезон уже оста тамом шидесае биги мани мешавада ин аиҷара мо чиндем тозакем ҳамара фир додем и просто ҳамун пилонша баровардагия ҳамун расчётоша гирифтагӣ расчёт мақсад чанд тоннара гирифтагӣ ҳамара ҳамун расчётоша гирифтагӣ сумша баровардагӣ дига ҳамара сраза дар мусор видеои пешинара ҳатман тамошо кунед рӯи канал рӯи чи дар экранда мемонам тамошо кунед ҳамин видео дар будуре тамошо кунед мо дальше мерем духтароан метавонанд омада бачаҳо ҳама каса метавонад баъд як чизи дигара гуфтаниам ки мақсад кадоме ки ай россия анкета пир мекуна муҳоҷироне ки россия анкета пир мекуна ва ё дига омада наметавонанд где-то қонуни нав буромад где-то дмоши ё якним дмоши дар ҳамун қонун буромагия ки кадоме ки ай россия пир мекуна омада наметавонад хубаш анкета пир кардан дар шумо метавонед фақат адресҳои тоҷикистонтона ё мақсад қазоқистон да бошед қазоқистонтона бинависем умуман россия нанависем ки ягон тута қабул намекунанд косиномер наметан визато наметан гап чап анами як камтар ма гирдванаро нишон метам шумо тамошо кунед бачаҳо ина ҳамара холӣ кардем ина пекчи парник д тақсим кардаги инаи дароза уз уже полный тайёра ина бачаҳои мо буромесан қади духтарои қирғизан омадагиан инҷа мегӯянд ки духтаро метавонанд омад ё не духтарои қирғизна кор кисан чи баъд тоҷикои мо наметавонӣ сабдастан бад унаҳа уҷа шланқаи шуштесан уже дезинфексия кардесан ҳасаи мо иҷара дезинфексия мекунам шурувар наи формора дидесен ҳама як намуд форма дора сабзи сиёҳ ҳар комера сепари форма метиҳанд инаи телешкое ки дар дуруни ҳамун рядо релесодан короче мераи боло меёи поён ҳар комера як кроссовки ду бриж ду футболка ду тайгар ин хеле вандамка шим дора ин хеле замокдор яташ сиёҳа яташ футболко сир ҳар намуд короче метан ду сепари форма метиҳанд иҷада ва пакхавс мода як халат метан ҷое ки мо кор мекунем як халат иҷа баъде ки ҳамара гуфтанд тамом кардем короче
ҳамара бо либосҳоро фир метанад, либосҳои нав заказ мекунанд. Группаи мо омадесан. Широи нар бидавӣ. Дидем бачо. Инаи кароч сима мемонанд, хеле. Симаи хеле мемонанд. Давои вая помидора ба намиҷа мебаранд. Қату то амла мебаранд. Айн тозаканда ёра мегиранд. Ина ҷои вата ҳастай. Айҷа 1 2 3 4 5 ваҷаб карочи да 5 ваҷаб 3 та мешунонанд. 3 та помидор. Ан хеле ай. Ная отопление. Турба отопление. Нав дарунда ҳаворо алиш мекунад. Ин ай бачако широи нари тоҷикан. Тоҷикистон ба пеш. Иҷада форма метан. Ана бисёри ҷо да форма наметан да.